салом алейкум тамошобинони азиз, ман як чизеро барои шумо тавсия медиҳам ки результат ба даст биёред. Анамин комплекте ки пешниҳоди шумо месозем аз компанияи Greenleaf бениҳоят маҳсулоти качестваи баланд ва барои чӣ дар корай. Ҳама намуди доғҳое ки дар чеҳраи шумо мушоҳида мешаванд, ҳама намуди ҷинҷиҳо ё маршинае ки дар зери чашм, дар рӯ, дар пешонӣ мебинед, ҳама намуди сиёҳшавиҳое ки дар ҳамин узви рӯ ё узви дастатон мебинед, аҷали анамо хеле чизу аста ин чиз. Якум чӣ кор мекунед шумо? Дар давоми 7 рӯз результаташа пурра ба даст мебиёред. Роҳҳои истифода кардани ин комплект чӣ гуна аст, бародарои азиз? ин ҳам барои занҳо мешавад, ҳам барои мардҳо. Синну сол тамоман вобастагӣ надорад. Якум ана ин намуди кремро истифода мебаред. Ман намехоҳам ки кушонаш, лекин яко ба хотири шумо камтарша мекушон. нигоҳ кунед, ин намудаш намуди гел баридай. хуб, нигоҳ кунед. фарз кардем ин ҳамин дар болои дастатон мешакед, дар болои дастатон мешакед. нигоҳ кунед, анамин хафи сафед пайдо мекунад, ҳам дар рӯ, ҳам дар даст. То пӯстатон ҳамина кашидана мешакед. ҳамина анамин дар давоми 10 дақиқае ки ҳамина мешакед, пӯстатон ҳамина пурра дар худаш мекашад. ина нигоҳ кунед.